дар ҳолате ки шумо як фарзанддор мешавед. хуб тамошобинони азизу гиромиқадр, тағйирот ва иловаҳо дар ин маврид не бародари азиз заграна продлит карда намешавад. ура аз сари нав мегирем. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист.tj. оиди як тағйиротҳои нав дар қонунгузории Федератсияи Русия суҳбат мекунем. бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк бимонед. дар ҳамин ҷо як духтура барои шумо тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки острияхандрози сутунмуҳра дошта бошед, ё дар сутунмуҳратон грижа дошта бошед, ё простатит дошта бошед, ё беморие дошта бошед ки фарзанддор намешавед, шумо метавонед ки дар инами рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед. духтури бениҳоят пур таҷриба мебошад. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мо гуфта будем, оиди материнский капитал дар Федератсияи Русия барнома мекунем, чунки тағйиротҳои нав ворид шидагиаст. хоб бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки двойное гражданство доред дар Федератсияи Русия постоянно регистратсия доред ва агар шумо дар ҳамуҷа зиндагонӣ мекунед ва фарзанд ба дунё меоред, материнский капитал ба шумо тааллуқ дорад. тағйирот ва иловаҳо чӣ мебошад? тағйироту иловаҳош ҳамин мебошад ки маблағи материнский капитал болотар рафт. яъне материнский капитал ба киҳо тааллуқ дорад ва ба киҳо тааллуқ надорад. айни ҳол нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ва фарзандошон дар ҳамуҷа ба дунё меоянд ва худшон гражданини Россия нестанд, ба ин нафарҳо материнский капитал тааллуқ надорад. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия мисол зиндагонӣ мекунанд, кору фаъолият мекунанд ё гражданини Россияра пеш аз фарзанд ба дунё овардан гирифтагӣ ҳастанд, материнский капитал ба ана ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. дар ҳолате ки шумо як фарзанддор мешавед, материнский капитал 10% боло рафтагиаст маблағаш, яъне ки 10% зиёдтар маблағ метиҳанд ва дар ҳолате ки агар дуюм фарзандтона ба дунё меоред, материнский капитал 20% зиёдтар маблағ ба шумо дода мешавад. як бори дигар хотиррасон мекунем ки нафарҳое ки танҳо барои таваллуд кардани фарзандҳои худшон ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ки фарзандшон дар уҷа ба дунё биёяд, то материнский капитал дастрас кунанд, дигар ба ин нафарҳо тааллуқ надорад. яъне ки ҳар касе ки барои танҳо фарзандша ба дунё овардан ба Россия сафар мекунаву худаш гражданини Россия нестай, дигар ба он нафарҳо материнский капитал дода намешавад. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, тағйирот ва иловаҳо дар ин маврид ҳамин бад мо пешкаши шумо гардондем. акнун саволҳои шуморо хонда ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. дар ҳамин ҷо як нафара барои шумо тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия беҳуҷҷат гашту гузор мекунед ва агар бихоҳед ки шуморо депортатсия накунанд, шумо дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp бинависонед. студентский билети қонунӣ официали тайёр мекунад ва шумо метавонед ки озодона беташвиш бигардед. ҳатман бинависед дар WhatsApp. як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мегуфтӣ. оё нақша пурра ба анҷом расид ё ин ки не? нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозирашда дар вилояти Хатулон пурра ба анҷом расидагиаст ва дар сартосари ҷумҳурӣ бигирем, агар ҳозирашда нақша пурра ба анҷом расидагӣ нестае. Шодмон Тиҷаи нависондаи: салом бародари азиз, дар телеграм канал чӣ ба ҳичи напартохтестен? ҳамуҷада мо подписатсия кардем, ҳар рӯз ягон чиз ждат мекунем. бародари азиз, хуб ки ҳамин комментарияро нависондай. мо дар телеграм канал активни мешем, чӣ хеле ки дар YouTube активни ҳастем. озӣ ҳамин нафарое ки моро тамошо кардестен, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар комментарияи ҳамин видео силкаи телеграм канали Юрист.tj закрепит кардагиаст, бидроед подписатсия кунед. ба чӣ хотир мо дар телеграмам барнома кардестем, информатсия пешкаш кардестем, ба хотире ки хитон дидестен каналҳои YouTube удалӣ шидестаед. ҳамин видеоро 30,000 одам тамошо мекунанд. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, силка дар комментария ҳастай, бидроед подписатсия кунед, беҳад миннатдор мешавам. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, регистратсияи ман то моҳи июл, патент бошад то охири моҳи май мебошад. ман метавонам 2 моҳи дигар патент биспорам, регистратсия накунам. 2 моҳи дигар патент биспори, регистратсия накунӣ? Не, бародари азиз. ҳар як ҳуҷҷат вазифаи худша дорад. регистратсия будубоши шуморо муайян мекунад дар ҳудуди Россия, а патент боша кору фаъолияти шуморо қонуни виданша муайян мекунад. як кас нависонда: ассалому алайкум брат, дар бораи лайку подписка бисёри бад гап мезанӣ. илтимос фақат дар бораи навигариҳо гап зан. мардум худаш дастгирӣ мекунад. аллоҳ нигаҳбон бошад. бародари азиз, ман фикр мекунам ки
дар бораи подписатсия кардан ман ягон бор ягон таитра нагуфтам. Мисол дар YouTube баъзан вақтҳое мешавад дар як моҳ як маротиба ё дар як ҳафта як маротиба ҳамун Telegram мемонам, мегӯям дар Telegram подписатсия кунед. Хай бародарое ки дастгирӣ мекунанд раҳмат, бародарое ки дастгирӣ намекунанд ҳеҷ гап не. Як кас навишонда ассалому алайкум ака. Аз Россия справка барои хондан роӣ кунам. Бе ташвиш метавонем аз аэропорт гузарем. Агар шумо дар ҳақиқат студент бошен ва вақте ки шумо каникул мешен ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоен, айни призв боша, дар ин ҳолат шумо як маълумотнома аз донишгоҳ мегирен, меоен ва шуморо ба хизмат даъват намекунанд. Як кас навишондаи салом акаи Сорбон. Шахсе ки аз Русия гости баромада боша, чӣ қадар бад гашта рафта метавонад? Тибқи қонун агар бигирем 3 моҳ пас бо абрадна ҳаққи ворид шидан дорад. Як кас навишондаи ассалому алайкум. Нагуфтем ки кай авф мешавад. Авфи муҳоҷирон озирашда аниқ нест бародар. Як кас навишондаи барои 5 рӯз гуфтан регистратсия намекунем. Ҳамира мефаҳмонд яка чӣ хел мешида бошад. Барои 5 рӯзӣ агар дар назар дошта бошӣ ки вақти нав Россия мераи 5 рӯза мераи, то бо 5 рӯз пас меброи, бале дар ин ҳолат регистратсия намекунӣ. Як каси дигар навишонда ассалому алайкум брат. Загранпаспорта продлит карда мешавад дар Россия. Моҳи июлда буд мешавад. Не бародари азиз, заграна продлит карда намешавад. Ура аз сари нав мегирем. Як каси дигар навишонда ассалому алайкум ака. Нашод праваи тоҷикӣ нависед илтимос. Дар Россия гашта мешавад ё не? Ҳама ҳар чӣ мегӯяд. Киро гӯш кунем намедонем раҳмат. Праваи тоҷикӣ қатъӣ. Агар ки шаҳрванди яктарафа бошӣ, бале метавонӣ ки бигардӣ. Агар двойной гражданин бошӣ, не. То бояд ҳатман праваи российский бигирӣ. Як кас навишондаи салом акаи Сорбон. Ҳазор раҳмат барои видеоҳот. Ба пеш ҳамавақт зинда бошӣ. Шуморо сарбаланд бошен, худованд ҳеҷ гоҳ дарди сартона набинад. Як кас навишондаи видео кун дар бораи Европа. Дар бораи Европа рафтан мо кӯшиш кардастем ки ҳар рӯз видео кунем, мисол аллакай чанд видео кардем, ё дар бораи қонунҳое ки дар Европа барои иностранцо тааллуқ дорад, видео карда каму беш фаҳмондастем. Дастгирӣ аз тарафи шумо зиёд кишид, морам боз дар ин ҷиҳат активнитар мешавем. Хоб тамошобинони азиз, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.